бетанаффус бо Зарнигори Рустам. айзёни дил бори дигар ба ҳамаи шумо салому дуруд мегӯем. мавҷи радиои ҳамсадо 94.4 FM ро гӯш мекунед. чун ҳамешагӣ барномаи бетанаффус бо шумо ман Зарнигори Рустам. чуноне ки мо шоми гузашта дар саҳифаи иҷтимоии радиои ҳамсадо ба шумо хабар дода будем, имрӯз дар доираи барномаи бетанаффус меҳмон дорем яке аз ҳунармандони ҷавон, шинохта, хушсадои тоҷӣ, ки бо таронаҳои шӯху ҷаззобу рақсӣ ба дили миллион нафар шунаванда тамошобин раҳ ёфтанд ва тӯли солҳои зиёд рӯи саҳнаи тоҷик қарор доранд, ҳунарнамоӣ мекунанд ва ҳамаи мову шумо эҳсоси хушӣ, шодӣ мебахшанд. Суруш Холов, хушомадед мегӯем шуморо ба радиои ҳамсадо. ташаккури зиёд, саломат бошед. мо шодем ки шумо имрӯз фурсат пайдо кардед ва меҳмони мо шудед. саломи худро ба тамоми шинавандагони радиои ҳамсадо мерасонам ва хоҳиш мекунам ки каме вақти худро мухлисон шунавандагон ҷудо кунанд, каме ҳамсӯҳбат шавем. Фикр мекунам як суҳбати ҷолибе мешавад. бале, мебинед аллакай аз оғоз занг зада истоданд. ман албатта ба зангҳои шумо азизон мо ҷавоб медиҳем. каме сабр, чун ин оғози барнома аст. ман аввал мехоҳам ки чун муқаррарӣ ҳамеша вақте ба хонаи шумо меҳмон меояд, албатта мо бояд истиқбол гирем, бипурсем ки айни замон табатон чӣ гуна аст, чӣ гуна умуман моро пайдо кардан, расидан то ба студия мушкил набуд. аз нафаскашиҳои вазнини шумо эҳсос мешавад ки каме хастаам шудед. ин нафаскашӣ ман сабабаш ин аст ки ман дер кардам, каме саросима шуда давида омадам, чунки дер накунам, инҷо шунавандагон мухлисон мунтазир ҳастанд. каме кори хато мешавад агар ман зиёдтар дер мекардам. зинда бошед. ба ҳар ҳол ҳоло ин оғози қисмати дуюми барнома бо иштироки ҳунарманд Суруш Холов аст. азизони дил, ман ёдовар мешавам шумо метавонед ки анамин лаҳза мустақиман ба эфири мо занг занед ба рақамҳои 38 ба саволҳои шумо то қадри имкон кӯшиш мекунанд ҷавоб диҳанд. шумо низ кӯшиш кунед ки саволҳои шумо дар доираи чорчӯбаи муайян бошад, чун ин эфири мустақими мо на танҳо барои радио дар FM, балки пас аз як лаҳзаи муайян танзим мешавад ва ба саҳифаи расмии радиои ҳамсадо, ба саҳифаи ютуби ҳамсадо FM мебарояд, ки шумо метавонед шакли пурраи ҳамаи барномаҳои моро бо иштироки ҳунармандон дар он ҷо тамошо кунед. ҳамчунин пас аз як вақти муайян бо Суруш Холов низ. инак оғоз меёбад расман суҳбати мо дар эфири радиои ҳамсадо. ва Суруш, мо медонем ки шумо дар оилаи ҳунарманд ба дунё омадаед ва падари шумо ҳунарманд ҳастанд, суруд месароянд. умуман ба фикри шумо агар дар оилаи муқаррарӣ ба дунё меомадед ки дар он ҷо ҳунарманд нест, ҳама шояд кори хизматчии давлатӣ мебуданд, ҳеҷ фикр кардаед кадом соҳаро интихоб мекардед, ё умуман дар фазои оилаи санъаткор калон шудан ба шумо як таъсири худашро ҳам расонидааст ки шумо ҳамин соҳаро интихоб кардед? шояд шавқу завқ, намедонам, шояд таҷриба ё ягон чизҳои дигар ки илҳоми шуморо шояд бедор кард. марама дар ин бора. албатта таъсири худро мерасонад, чунки ман дар оилаи санъаткор ба дунё омадам. аз хурдсолӣ сурудҳои падарро ҳам дар хона, ҳам дар телевизион ва радио гӯш мекардам. фикр мекунам сабабаш ҳамин аст ки аз хурдсолӣ ман гӯш карда омада, ин завқ ба дили ман ҷо шуда, сабабаш ҳамин мебошад. фикр мекунам дар хонаи шумо вақте сурудҳои падарро гӯш мекардед, умуман ягон асбоби мусиқӣ ҳам, навозиши зинда ҳам дар хонаи шумо ба назар мерасид? албатта дар хонаи мо зиёд ҳастанд асбобҳои мусиқӣ. ман шахсан худам асбоби фортепианоро менавозам. аҷоиб буд. бале. ва махсус таҳсил кардаед ё ки омӯхта худомӯзӣ? бале, ман таҳсил кардам. ман 11 сол мактаб мусиқӣ ба номи Собиқ Малика Собирова онҷоро хатм намудам. баъдан ба консерваторияи миллии Тоҷикистон дохил шудам. 5 сол онҷоро хондам, хатм намудам. ҳамаш қоидавӣ? бале. ва дар фортепиано, яъне пианино навохта метавонед? бале. аз падари шумо чӣ гуна асбобҳои мусиқавӣ фикр мекунам ки бисёр падарам низ фортепиано метавонад навохта, асбоби тории рубоб метавонад навохта, аккордеон. ин асбобҳо аз хурдсолӣ дар хонаи мо буд. ман аз ин асбобҳо ростигап танқисӣ намекашидам. ҳамаш дастрас буд.
шукр имрӯз ман аз уҳдаи навохтани ин асбоб ба хубӣ мебароям. Бале. беҳтарин. Агар ман медонистам, мегуфтам ки барои имрӯз дар эфири мо дар инҷо ягон пианино ташкил кунанд шумо то ки дар шакли зинда сароед, вале ба ҳар ҳол Албатта шумо агар ба ман пештар мегуфтед, ман ин чизро ташкил мекардам. агар мо медонистем ку. Вале ба ҳар ҳол ин хуб аст, мо ба инобат мегирем, ки медонад шояд оянда вақти мо боз ҳамроҳи шумо эфирҳои мустақим мекунем, ҳатман кӯшиш мекунем ки ягон асбоби мусиқӣ ки шумо Албатта, навохта албатта, метавонед бо албатта. иштироки он бошад, чун мусиқии зинда ин як ҳиссиёти нотакрор медиҳад ба инсон. Бале, 100%. Ва то имрӯз аз эҷодиёти падар, аз таронаҳои падар, кадом аз байни сурудҳо кадомашро шумо бисёр дӯст медоред? Шояд дар хона ҳам барои худ ҳам зери лаб ҳам замзама мекунед, месароед. Ин кадом тарона аст? Ва агар ҳамин таронаро дар шакли зиндака месароед, боз нуран ало нур мешуд. Аслан Ташаккури зиёд. Албатта ман ҳамаи сурудҳои падарро дӯст медорам ва чанд тоашро ман бозхониам кардам. Бале, на суруди биё биё ҷонона хоҳед агар ман марҳамат биёед гӯш мекунем якҷоя. шаҳиди ишқи пок ҳастам азизам, ба дидорат ҳалок ҳастам азизам, ду се рӯзе ки рӯятро надидам, ҳамеша чашмаро ҳастам азизам. биё биё ҷонона мегум боро аз хона, аз хотири ту ёрҷон охир шудум девона, аз хотири ту ёрҷоне охир шудум девона. аҳсан, зинда бошед, садоятон хаста нашавад. Воқеан дар ҳақиқат ин таронаро вақте ки ман гӯш кардам, пай бурдам, яке аз таронаҳои шинохта маъруф аст, ки бисёриҳо дӯст медоранд, замзама мекунанд. Ва вақти бозхонӣ кардан шумо ба чиҳо кӯшиш кардед, ки чӣ гуна дигаргуниҳо бошад? Зеро бисёриҳо барои дар шакли нав пешниҳод кардани таронаи падар на он қадар намеша ҷуръат мекунанд, ки шояд аз асли бадтар барояд ё ки шояд на он қадар дуруст шавад. Ба чиҳо такя мекунед? Чиҳоро кӯшиш мекунед дар бозсозӣ? Ман кӯшиш ба харҷ мекардам ки тоза мисли падар биёяд. Кӯшиши сайру кӯшиши талошҳои ман ҳамин буд ки ягон ҷоаш хато нашавад. Ақаллан наздикии хондани падарамро наздиктар шавад, ба ман кифоя аст. муҳим хуб садо додани ҳамон тарона. Ана акнун азизони дил, мебинем инҷо чанд занге ки мо ба ҷавоб додан муяссар нашудем, чун оғози барнома аст. Ана айни замон шумо метавонед пайваст шавед ба рақамҳои эфир, яъне студия 38 Суруш Холов ин лаҳза бо шумо ҳастанд. Мо ҳамагӣ расо то соати 14 бо шумоем ва суҳбати мо айни замон идома дорад. Хуб Суруш, дар офаридани суруд чӣ илҳом мебахшад? Масалан, дар ҳар нафар ин ҳолат ҳар хел ба назар мерасад. Бисёриҳо мегӯянд ки аз мушоҳидаи ягон манзараи зебо, ягон духтари зебо ё ягон ҳолати зиндагӣ илҳом мегиранд ва як фикре меояд, тарона эҷод мекунанд. Дар шумо таронаҳо чӣ хел эҷод мешаванд? Умуман дар эҷоди таронаҳо матн, оҳанг бастан, бо кадом оҳангсозон, шоирон ҳамкорӣ мекунед? Кадом вақт илҳоми эҷодӣ фаро мегирад шуморо? Марҳамат дар ин бора. Албатта дар вақти оҳангсозӣ аввал фикр пайдо мешавад ё чӣ хел? аввал асабҳоро ором мекунем. Ин муҳим. ин муҳимтарин бе ин намешавад. баъдан кӯшиш мекунӣ ки як оҳанге эҷод кунӣ ки аввал дараҷа фикр мекунам ба худи ҳамон оҳангсоз писанд ояд. Ба худат моқӣ вақте ки ба худат писанд меояд, писанд ки омад, мехоҳӣ ки давомашро кор кунӣ, илҳом медиҳад. аз ҳама муҳим ҳамин чиз аст. Шумо худ ҳам оҳанг офаридаед ягон маротиба? Бале, кам. Ягон суруд ҳаст аз оҳанги худатон? Бале, сурудҳо ҳаст. боз дар нақша аст, рӯи кор ҳаст. Чанд суруд кор карда истодаем. Насиб бошад рӯзҳои наздик танзим мусиқиш тайёр мешавад. баъдан сабт мекунем. баъд пешниҳод мекунем. аввал ба радиои ҳамсадо пешниҳод мекунем. беҳтарин. мо хушҳолем ва албатта интизори таронаҳои нави шумо ҳастем. Ва оҳангсозҳо киё ҳастанд, он нафароне ки шумо ҳамкорӣ мекунед? Бо оҳангсозо, бо зиёди оҳангсозо
мо ҳамкорӣ мекунем, аз ҷумла бо Даврони Раҳматзод, бо оҳангсоз Шароф Шакарӣ, бо оҳангсоз Файзалӣ Умар, бо падари бузургворам месозанд оҳанг. албатта зиёдам бо оҳангсоз як додараки азизи ман Манучерҷон аст. Он касам хеле оҳангҳои хуб мекунад. бо зиёди оҳангсозо мо ҳамкор дорем. бо оҳангсоз Фарҳод Зикир хеле зиёд ҳастанд. аз шоирон чӣ? аз шоиро бо устод Нуруллои Ориф, Муҳаммад Ғоиб устод хеле шеърҳои хуб ба мо нависта додагианд. хоб боз бо Орзу Исо, бо Шоираи Раҳимӣ, қариб бо ҳамаи онҳо бо ҳамаи онҳо мо ҳамкорӣ мекунем. бо устод Низом Қосим, албатта беҳтарин. эҳсони Аъзамиён, он касам бисёр шеърҳои хуб менависанд. ана якта ҳамашон ба ёдатон омада истодана. назар афканед барои чӣ суруш оҳиста ҷавоб медиҳад? барои он ки дар ҳақиқат бо масъулият фикр карда ва он нафароне ки дар воқеъ ҳамкорӣ мекунанд ҳамонҳоро номбар карда истоданд. ва мо зангро қабул мекунем. дар хати алоқа нафаре ҳастанд. мешунавем. ассалому алайкум. алло, ассалому алайкум, гӯш мекунем шуморо. садои шумо хуб намеояд. аз нав хоҳиш мекунам, чун ин барномаи мо сабт мешавад, ба телефон як дар ҷои муайян нигаҳ доред, гап занед. ассалому алайкум, бори дигар марамад номи шумо. алло, мутаассифона хати алоқа канда шуд, боке нест. азизони дил ёдовар мешавам, қабл аз он ки ба мо пайваст мешавед, кӯшиш кунед ки омода бошед барои ҳамсӯҳбат шудан ва бо диққат бошед, чун суҳбати шуморо ҳамаи тамошобинон ва шунавандагон гӯш карда истоданд ва мефаҳманд. хуб, Суруш Холов, ҳунарманде ки доираи таронаҳояш, эҷодиёташ бештар ва бисёртар аз таронаҳои шух, ҷаззоб, рақсӣ иборат аст ва таронаҳои оҳанги сусдошта бениҳоят кам аст. сабаб дар чӣ бошад? рости гап, ман зиёд сурудҳои шухро дӯст медорам. бале, лекин ин маънои онро надорад ки ман намехонам сурудҳои оҳиста оҳистаро. ман ба наздикӣ чанд суруди оҳиста бо хоҳиши мухлисон ва чанд оҳанге ки писанди худам омад, онро сароидам ва фикр мекунам ки шумо низ аз шумо хоҳиш мекунам ки як оҳанге ки ман албатта ҳаст ин эҷод кардем дар консерте ки ҳамроҳи Нигораҷон мо пешкаш карда будем. дар он ҷо ин оҳанг сароида шуд ва хоҳиш мекардам ки пешкаши шунавандагон гардад. албатта омодаи пахш аст. пас аз чанд лаҳза садо медиҳад. ва умуман тарона дар кадом ҳолат эҷод мешавад ба шумо? кадом вақт ҳамин хел фикр шуморо фаро мегирад ки бояд суруд офарид? рости гап, ин яъне илҳом мегӯяд, илҳоми эҷодкорӣ ин вақт соати муайян надорад. фикр мекунам мешавад ки вақте ки дар чамбараки рӯл ҳастӣ дар роҳ мешавад, ё ин ки дар вақти ягон хӯрокхӯрӣ ё ки дар ягон ин вақти муайян надорад. ба фикратон кадом тарона шуморо ҳамчун ҳунарманд бештар маъруф кардааст аз байни сурудҳои шумо? фикр мекунам таронаи ай вори ворӣ. ай вори ворӣ. бале. мехонед? ба чашм. марамад. بیا تو مایی خانه بس کن دیگر بهانه وقتی که ناز میکنی والله میشم دیوانه وقتی که ناز میکنی والله میشم دیوانه ای واری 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 در وقتی گل شالی شالی شمال دارد دختر خیال دارد شالی شمال دارد دختر خیال دارد. беҳтарин. ин тарона дар ҳақиқат таронаи шинохта шуда, таронае ки боз ҳам яке аз оҳангҳои шӯхи шумо аст. хаста набошед. ва
суруш барои чӣ дар саҳифаҳои иҷтимоӣ шумо фаъол нестед? Ягон сабаб дорад? Масалан, мо ба ҳеҷ кас пӯшида нест ки вақтҳои охир дар махсусан саҳифаи Инстаграм қариб тамоми ҳунармандон хеле фаъол ҳастанд. Шабрӯз ягон чизро мегузоранд аз ҳаёташон, аз кор, эҷодиёт. Лекин аз шумо он қадар фаъол не. Сабаб чи аст? дуруст рости гап ин суолро ман худам ба худам ҳар рӯз медиҳам. Лекин ман на он қадар фаъол ҳастам. Намедонам ҷавобаш чӣ бошад? аз чӣ сабаб бошад, аз бехушӣ бошад ё ки намедонам, на он қадар фаъол ҳастам. Инро ман худам дарк мекунам. Ҳамин хел савол медиҳанд уман ба шумо ки чаро Бале, фаъол савол нестед? ман худам ба худам савол мекунам. Инро бояд бартараф кард. бале, ҳатман. Зеро ки дар он ҷо ҳам шуморо пайгирӣ мекунанд. Занг аст, бори дигар пайваст мекунем. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Assalamu alaikum. Рӯз ба хайр, номи шумо? Саломи гарми ҷишмони каҷона мерасонам. Шумадид мегӯям. саломат бошед хоҳараки азиз. аввал маддори худамро барои ҷона мерасонам ки иншоалло барои мухлисонашон беҳтарин савол дам. Зинда бошед ва чӣ дархост доштед? ва Савол як доштед? хоҳиши доштам ки бо падарҷони азизашон нигора ягон суруд тайёр карда ба кликри пешкаши мо сон гардонам. Яъне ки 3 нафар якҷоя таронаи нав. Бале, бале. Аҳа. ташаккури зиёд. ҳатман мон ин хоҳиши шуморо аз акаҷонам як дорам ки ин солам мисли консерти дачора консерти хуб барпо канам. ба ки чашм. мо мухлисон 14-15 сол интизор будем. ташаккури зиёд хоҳараки азиз. ҳатман мо ин хоҳиши шуморо иҷро мекунем ва дар 2025 низ тасмим мегирем ки боз як консерти дигар хуб тайёрӣ дида пешкаши мухлисон гардонем. Албатта. иншоалло ба мо мухлисон ма бо каришма мешавад. саломат бошед. ташаккури зиёд. шумо ҷазак раҳмат хоҳараки азиз. саломат бошед. Ташаккури зиёд мегӯем. Дар ҳақиқат санъаткор нафаре ҳаст ки бо суруд, бо оҳанг метавонад ки ба дили мардум раҳ ёбад. Умуман ҳар чизе ки аз дил мебарояд ба дилҳо раҳ меёбад. Ва чӣ фикр доред шумо? 2 нафар дар оилаи санъаткор, 2 нафар фарзанд, ҳарду ҳам ҳунарманд ҳастед. Шумо ва бонуи ҳунар Нигора Холова, шудааст дар байни шумо масалан дар фазои хона, намедонам дар консерт ё ҷои дигар ягон мусобиқа ки зур мехонад, беҳтар мехонад? ин чиз умуман дар мо нашудааст. Рақобати солим ҳам вуҷуд надорад. нашудааст ва нахоҳад шуд. Чунки аввалин дараҷа мо чӣ суруди Нигора бошад, Нигораҷон дар эҷодиёт аввалин дараҷа дар суруди Нигора ҳамкорӣ мекунем. Ҳамаи камбудиашро якҷоя ҳамкорӣ мекунед. баъд ман аз хафои сурудҳои худам мешавам. Вақте ки як суруди Нигора пешкаши мухлисон мегардад, онро қабул мекунанд, ман шояд аз Нигора хурсандтар шавам. Ман фикр мекунам суруди худам аст, чун суруди худам қабул карданд. Яъне бисёр шумо ғамхорӣ мекунед аз пайи сурудҳо. Бале. Бародари меҳрубон, беҳтарин, зинда бошед, ҳамеша дастгиру кӯмакрасон, мададрасон. Ҳамзамон вақте ки шумо ягон тарона омода карданӣ мешавед, суруди нав дар хона ё ки умуман аз байни дӯстон, ки аст нафаре ки аввал якбор мешунавонед, маслиҳатшонро мегиред, шояд ба ғайр аз худатон? Албатта аввалин дараҷа ҳам дӯст, ҳам шахсони наздиктарини ман падару модар мебошад. Аввалин дараҷа ман пешкаши онҳо мегардонам. ва баъдан ҳастанд ёру рафиқо, дӯсто, бо онҳо ҳамсол мо ҳам маслиҳат мегирем. Фикрашонро ба инобат мегиред? Бале. 2 нафар ҳунармандӣ ки шумо ҳамчун дӯст бародари худ меҳисобед? 2 нафар ҳунарманд. Ман намехоҳам номашонро гирам, барое ки ман доз 2 нафарашро номашонро гирам, дигарош хафа мешавам. Хайр метавонед ҳамашонро? Ҳамашон яъне? ҳамашон барои ман дӯстони беҳтарин ҳастанд, наздиктарин ҳастанд. дар ягон лаҳзае ки каме душвор бошад, ба кадомашон занг мезанед якум шуда? Ягон коратон баромада монад агар? Чӣ гӯям, ман ҳамихел характер дорам ки лаҳзаҳои душворро танҳо мегузаронед? мекунам, танҳо гузаронам. Бале. Мушкил нест?
мушкил аст албатта. фикр мекунам ман ба ман ҳама хел вайтар хубтар. хубтар. марди ҳақиқӣ кист суруш? марди ҳақиқӣ албатта тамоми вазбинии зиндагиро бардошт гирифта мисли шумо дар танҳоӣ гузаронда метавонад. ҳамин тавр. ҳамаи корҳоро чӣ мушкилӣ бошад худаш бояд ҳал кунад, худаш бояд сайру талош кунад. дуруст дар ҳақиқат. ва то имрӯз ҳаст ҳолате ки ё коре ки дар замонаш шумо барои анҷом додан ҷуръат накардед ва имрӯз пушаймонед? бале Чӣ ҳаст кор ин аст? ҳолатҳо. гуфта наметавонам Лекин ҳаст. лекин ҳаст, бале пушаймонӣ мехӯрем, лекин ин ҳолатҳо бояд ба мо дарс шавад. бале. бале албатта хатогиҳоро дигар роҳ додан дар кор нест. муҳим вақтро дуруст истифода Бале. бурдан. Бале. дар кӯдакӣ чиро орзу мекардед? дар кӯдакӣ албатта аз хурдсолӣ орзу мекардам ки соҳиби ном шавам. ва фақат дар хизмати падару модар бошам, чунки дар хурдсолӣ мо падар модар фикр мекунам ба ҳама ҳамихел аст. зиёд сайру кӯшишҳо мекашанд, азоб мекашанд ва мехоҳам ки дар пиронсолӣ онҳо истироҳат кунанд ва мо фарзандон дар хизмат бошем, чунки ин рӯзҳо шояд ба сари мо ҳам биёянд. бале, дар ҳақиқат дуруст. фарзанд аслан бояд ғамхори падар модар бошад, чун Албатта. мегӯям ҳар чизе ки аз мост боз бар мо мешавад, Бале. яъне бармегардад. уман кадом орзуи кӯдакиятон ҳаст ки то имрӯз ҳоло амалӣ нашудааст? орзуҳо зиёд ҳастанд ва умед дорем ки иншоалло ки амалӣ мешаванд. амалӣ мешаванд. Бале. дар кӯдакӣ чӣ гуна будед дар мактаб? бачаи шух будед ё оромтабиат будед? дарсҳо ба фикр мерафтед, мекунам- мегирехтед? фикр мекунам шух будам, чунки Шух аз гуфти ҳамсинфонам ин рӯзҳо мо яке яке ҷамъ мешавем, ҳамсуҳбат мешавем. хуб аст бениҳоят. бале дар он ҷо мегӯянд ки зиёд шух будӣ. шухӣ мекардед? Бале. дарса хуб мехондед ё ки не? баҳоҳо чӣ хел буданд? 2, 3, 4, 5 на хуб наганда. Миёна. миёна. хуб, азизони дил идома дорад. суҳбати мо метавонед пайваст шавед ба рақамҳои иртиботии студия 38 ва албатта ҳам суҳбат шавед бо ҳунарманд Суруш Холов ки имрӯз лаҳзаи ҳамроҳи мо ва дар меҳмонии радиои Ҳамсадо ҳастанд. Суруш, вақти холигӣ, вақти фориғболии худро ба чӣ мегузаронед? Чӣ гуна умуман мегузаронед вақте ки фориғбол аз ҳама кору бору ташвиш ҳастед? албатта вақти холигии худро ман кӯшиш мекунам фарзандони худро гирифта назди падару модар равем. он ҷо ягон хӯрок ҳамакаса хӯрем, ҳамсуҳбат шавем. аз ҳама лаҳзаи дӯстдоштаи ман ҳамин аст. яъне сарҷамъ будан бо аҳли оилаи бале худ беҳтарин. ва таронаҳои шумо аслан бисёр мо мушоҳида мекунем ки дар саҳнаҳои колонии консертиан бисёрии сурудҳои шумо, яъне клип ки як сценарии алоҳидаю махсус дошта бошад кам, ё шояд ба назари ман чунин бошад. сабаб дар чи аст? Клип кам аст, лекин шумо тарона бисёр доред. албатта дуруст қайд кардед, клипҳои ман камтар аст, лек ин фикр мекунам хато аст. бояд Бале. санъаткор вақте ки суруд эҷод мекунад ҳатман онро ҳам клипашро омода созад, пешниҳод кунад. ин барои ояндаи худаш, барои ҳамон таърихи коркарди худаш бисёр хуб аст. ва ман кӯшиш мекунам ки аз ҳамин сол сурудҳое ки эҷод мекунам ҳамаашро бо клипаш пешкаш кунам.
бо клип каме ин қиин аст, вақт металабад, маблағ металабад, бале, сабабҳои зиёд дорад. бале. Лекин ман кӯшиш мекунам ки сурудҳои нави худро бо клипаш пешкаш кунам. мо хушҳол мешавем ва ҳамчунин шунавандагон низ нафаре дар хати алоқа аст. Салому алайкум, рӯз бахайр. ба шумоам дуруд. ба шумо рӯз бахайр. ташаккур. ба шумо низ маромад. исфанди ҳастам. зинда бошед. гӯш мекунем. меҳмони мо ҷаноби суруш холифро ба мо хеле хушомадед мегӯям. мо дар қатори мухлисини фили санъати тоҷик ҷумла суруш холиф ҳастем. шонро ҳам дар қатори санъаткороне меёбем ки санъати асли то кори санъати асли тоҷик ба дӯш доранд ва ба он муваффақиятҳо хоҳам ва як пешниҳод мекардам, маслиҳат медод ба санъаткорони ки ду-се соли охир албатта бо андозае кам санъати тоҷик догдор мекунанд, ба онҳо ҳоятҳои хуб медоданд, чунки онҳо чунки эшон яъне холиф ҳақдодиям доранд. хуб, ташаккур. ин дархости шумо аст. хуб, дар хати алоқа бошед, ҳатман ба саволи худ, хоҳиши худ ҷавоб мегиред. хуб, саломат бошед. ман қайда пирӯзиҳо хоҳонам. ба шумо низ зинда бошед. умуман мегӯянд ки ба санъаткороне ки солҳои охир зиёд шуда истоданд ва на ҳамаи онҳо мутаассифона номбардор боиси ифтихори санъати тоҷик шуда метавонанд ва на ҳар чизе ки эҷод мешавад мағз дораду нағз аст. дар ин бора ва чӣ тавсияҳо, пешниҳод ё ки маслиҳат медодед гуфта пурсида истоданд. ташаккури зиёд бародари азиз барои суханҳои нек. саломат бошед, обод бошед. албатта агар ки мисол шахсе ки мехоҳад санъаткор шавад, бале, албатта аввалин дараҷа бояд аз мактаби мусиқӣ гузарад, онҷо таҳсил кунад, мисол назди устодон дарс гиранд, машқи овоз, дарс ёднӣ хеле зиёд аст. ин хеле як роҳи дароз аст. бо мусиқӣ, бо нота огаҳ бошанд, бояд таҳсил кунанд, чунки бубинед ки барои як навохтани фортепиано мисол чихел ки мегӯянд аз рӯи нота қариб ки мо 11 сол таҳсил кардем ва баъд аз он 5 сол дигар дар консерваторияи миллии Тоҷикистон таҳсил кардем. аз зиёд устодон мо дарс гирифтем. бисёр як роҳи дароз буд, роҳи қииндам буд. фикр мекунам агар аз ин роҳҳо гузаранд, бо устодон ҳамкорӣ кунанд, сабақ омӯзанд, ва хеле хуб мешавад. ҳам барои худашон осон мешавад, ҳам ба як сатҳи ҳунарманд будани худашонам нуфузу обрӯю эътибор ҳам таъсири худро мегузаронад, ҳарчӣ ки агар ба сифат бошад. хуб, тарона кадом дар вақти офаридани клип ба тарона, кадом клип ба вақти сабт кардан шумо ба як ҳолати ғайри чашм дошт, аҷоиб ё хандовар ё дарднок дучор шуда будед ки то имрӯзам дар хотири шумо ҳаст? яъне шумо дар назар доред дар вақти сабт? бале, дар вақти сабти клип. албатта дар вақти сабт зиёд ҳолатҳое мешавад, шавқовар мешавад, ё ин ки ҳолатҳои асабонӣ мешавад. яктояшро нақл кунед. мисол ҳолате буд ки вақт кам мондааст, ё ин ки мегӯянд ҳамон коргароне ки омода месозанд клипро, камераи онҳо бо чиз аст, батарейка, ё ин ки флешкае ки онҷо вай дорад, ҷош дигар намемонад барои сабт. охирон лаҳзаҳо аст, ҳама кор дорад, бояд равад. мо охирон кадр мегӯянд бояд сабт кунем ва кадр рафтесас яъне ки стоп тамом шудааст. аз байни суруд стоп доданд, гуфтанд тамом. суруд то ним рафт. гуфтем чаро ин хел? режиссёр гуфт ки дар қафои ту навозанда аст,
фортепиано менохтаги хуб ҳамон шахс он кас хандида истодааст, кадом корида машғул будааст аҳа ба кадом коре. баъд онҷо лаҳзае буд ки режиссёр асабонӣ шуд, сабтро манъ кард, покиза манъ кард. аз нав сабт кардед баъд Не, дигар накардем, чунки бе клип шуд дарона ҳамун кадри дар кориро мо нагирифтем. нагирифтед бале, клип шуд, омода шуду, ҳамун кадр ба мо хеле лозим буд, лек нагирифтем. Аз пушти як мусиқачӣ ки ин корро ба чиз туш нагирифт, масъулияти баланд набуд масъулиятро, бале, шӯхӣ кард. Баъд ман гуфтам хай на кори кардагиат. ғамгин шудед аз ин ҳолат Бале, чаро не. дар саҳнаам шудааст михел ҳолат ки Лекин ҳамаш суруш мегзарад. баромадед ба саҳна баромадед, намедонам шояд баландгӯя кор накард, шояд ягон чизи дигар шуд, як ҳолате ки аз ҳамин уҳдаш баромадед дар консертҳо ё ки дар баромадҳо, дар чорабинии давлатӣ, намедонам шояд ё тӯи маъракаҳо, ҳамин гуна ба ин ҳолатҳо Кадом дучор ҳолат шудед? узури зиёд? баромадед ки масалан шояд садо нест, овоз нест, шояд баландгӯя кор накард, Бале, ин шояд ҳолатҳо мешавад. саросема баромадеду бо дигар пойафзол баромадед. ҳолатҳое мешавад ки мебарем, мисол микрофон зарядаш мисол Тамом. мешавад. Лекин ҳолатҳои вазнинтар нашудааст. нашудааст ва нашавад ҳам. Таронаи нави шумо бо ном бемеҳра ки ман бисёр оҳанги шӯху бо ҳам оҳиставу ду дар як дилнишин дорад. Ин тарона чӣ гуна эҷод шуд, дар ин бора мегуфтед? Ин оҳангро ростига ба мо як бародар пешниҳод кард бо ном марди узри зиёд доди худо Хуб, исмашон. Ба як дӯсти ман додараки ман Манучерҷон пешниҳод кард ва он кас ба ман гуфт ака, як суруди хуб аст, як оҳанги хуб аст, биёам як гӯш кунем, фикр мекунам ба шумо маъқул мешавад. Ман вақте ки ду мисраи аввалашро гӯш кардам, гуфтам ин суруд барои ман аст, инро ман месароям, инро ман мегираму мехонам. шумо дарк кардед ки ин моли шумост. Бале. Мешавад. Ва биёед зинда месароем агар шумо розӣ бошед. Ҳамин таронаи нави эҷоди шумо ки чанд муддат пеш дар радиои ҳамсадо низ премьераи он доир гарда буд. Ин лаҳза азизони дил нахустин маротиба бо садои зинда дар барномаи бетанаффус радиои ҳамсадо пешниҳоди шумо аз Суруш Холов. Марҳамат. Чашм. бемеҳраки ман қар кардай, аз мани шайдо рафтай ба кӯҳ боғчаи бегона тамошо. бемеҳраки ман қар кардай, аз мани шайдо рафтай ба кӯҳ боғчаи бегона тамошо. аз дар 200 гектара гулкорӣ бикардум, то ки ба машомаш бирасад накати гулҳо. аз дар 200 гектара гулкорӣ бикардум, то ки ба машомаш бирасад накати гулҳо. то ки ба машомаш бирасад накати гулҳо. зинда бошед, садои шумо хаста набошад. Ва суруш шудааст ҳолате ки як ҷои ғайриоддӣ, ҷое ки шумо чашм надоштед, ба мухлисонатон вохӯрда мондед. Чӣ хеле нафаҳмидам. Масалан, шояд дар роҳ ба ҷое рафта истодаед, шояд дар ягон мағоза, шояд дар ягон кӯча. Шудааст ҳамин ҳолату ки бо мухлисонатон вохӯрдед? албатта зиёд мешавад ин хел ҳолатҳо. Зиёд мешавад. бале, мешавад дар мағоза, мешавад ба ҷое ки мо хӯрокхӯрӣ меравем ба ягон ошхона ё ки тарабхона, ҳатман инҷо зиёд мешавад вохӯриҳо ва ҳолатҳое мешавад ки ба назди ман мебиёяд, хеле суханҳои хуб мегӯяд ва мо акси хотиравӣ мегирем. ин лаҳзаҳо барои ҳунарманд, санъаткор фикр мекунам аз ҳама лаҳзаҳои беҳтарину хубтарин аст, чунки дар ҳамон ҳолат мефаҳмад ки
то чӣ андоза ба мардум наздик аст, Бале. дар дилаш ҳаст. дар дилаш аст. Бале, дуруст хайр кардед. ба фикри шумо чиро бо пул харида намешавад? бо маблағ. савол мушкил аст. Хеле мушкил. хеле мушкил аст. гарчанд дар назар як уддӣ метобад, вале ба ҳар ҳол фикр мекунам ҳамин саволи шумо ҷавобашам ба ҳамон саволи пештара, ҷавоби пештара дуруст меояд. Вай маҳбуби дили халқ шуданро фикр мекунам намешавад. яъне муҳаббати мардумро бар ивази маблағ харида намешавад. Бале, бале, муҳаббати мардум. бале. беҳтарин як ҷавоб махсусан аз ҳунарманд аст ва дар ҳақиқат дуруст. муҳаббат эҳсосест ки онро метавон танҳо тариқи санъат, ҳунар ба даст орӣ. хуб, суруш, беҳтарин се ҳунарманди тоҷикӣ шумо сурудҳояшонро бисёртар гӯш мекунед. Шумо зиёд саволҳои қин метиҳед. ҳамааш осон. Kids only. гӯш Ман мекунед. як ҷавоб метиҳам хуб, ба ин суоли шумо. хуб. Чӣ суруде бошад, аз кадом ҳунарманде бошад, Аҳа. хуб сароида бошад, оҳанги хуб бошад, ман ҳатман гӯш мекунам. гӯш мекунед. Бале. беҳтарин. ҳунармандҳои ҷаҳонӣ чӣ? 3 нафар ҳунармандҳои сатҳи дунявӣ. Сурудҳои ҳунармандони сатҳи дунявиро кадом суруде хуб бошад ман гӯш мекунам. Гӯш мекунед. Лек ман аз хурдсолӣ мухлиси оғои Муин ҳастам. ана сирофош шуд мешудааст ку таронаҳои Муинро гӯш мекунед. Бале. аз ёд медонед сурудашонро? аз ёд медонаму лек ҷуръати душвор сароидан аст. надоред? На, наметавонам. хуб, мегузарем ба саволи навбатӣ. давом медиҳем азизони дил. охирон бор кай сахт хандида будед? сабаб дар чӣ буд? охирон бор хандаи сахти ман ин сафар ҳамроҳи дӯстон сафар доштем хориҷи кишвар. онҷо мо кадом кишвар? ба Таиланд рафта будем. мо хуб, дар он ҷо вақте ки ҳамсӯҳбат мешидем ягон чизро шӯхӣ мекардем, зиёд хандаҳои сахт дар он ҷо буд. пас мон шудед ҳамон сафарҳоро боз? албатта, чаро не. вақте ки ҳамроҳи дӯстон ё ҳамроҳи оила ягон ҷо сафар мекунӣ, ягон лаҳзаи хотирмон он ҷо бошад, ҳатман ҳамон лаҳза туро бисёртар вай мекунад ки боз як бори дигар такрор шавад. албатта. такрор шавад. умуман дар шумо мо вақте мебинем либоси классикӣ бисёртар. худи ман дар ҳақиқат ҳоло ягон маротиба надидам шуморо бо либоси варзишӣ, ё ки шумо дар баромадҳо бисёртар ҳамин хел либоси классикӣ доред. умуман дар ҳаёт, дар зиндагӣ аз кадом намуди либос варзишиам истифода мебаред ё ки бениҳоят? албатта, рӯзҳое ки ман мисол дар тӯи маъракаҳо нестам, дар кор ҳастам ё ки мисол бекор ҳастам, албатта бо либосҳои варзишӣ ман сайри гашт мекунам. мин баъд ягон акс гузоред дар саҳифаи иҷтимоӣ шуморо бинанд. албатта ман ҳатман фаъол мешавам. шояд барои бисёриҳо аҷиб аст донистан ки шумо истифода мебареду фақат шим костюм мепӯшед. барои ҳамин фикр мекунам барои мухлисони шумо ҳам шавқовар аст дидан дар либоси намуди варзишӣ. кадом одати кӯдакиятонро то ҳол доред? фикр мекунам чӣ хеле ки дар кӯдакӣ будам то ҳолам хеле ҳастам. то ҳолам хел се калимае ки шахсияти шуморо ифода мекунад, яъне ҳамин се сухане ки мешунаванд дарҳол мегӯянд ин суруш. фикр мекунам ин ягон калима бошад, калима аз суруд бошад ё ки не, ин калимае ки шумо бисёр истифода мебаред. се калимае ки ё умуман се калимае ки ҳамин хислатҳои шуморо ифода мекунад. ҳамин се калимаро мегирӣ. масалан бо сабр, ором табиат, таронаҳои шух. ба фикри ман агар ҳамин хел гӯянд ман мефаҳмам ки ин суруш аст. бале, ҳамин тавр бале, таронаҳои шух. таронаҳои шух Бале. бештар бо ҳамин мешиносанд. бале.
хуб таронаҳои шух доираи ҳунармандон ки таронаҳои шух бисёр доранд ҳамеша дар маъракаҳои мардумӣ ҳастанд. Ана барои ҳамин муҳаббати мардум ҳам зиёд аст. Бигзор ки ҳамеша бошед дар дилу дидаи мардум. Ва кадом намуди варзишро дӯст медоред? Бо варзишам машғул мешавед? албатта мо рӯзҳое ки бекор ҳастем, хуб хеле вақти зиёд дорем, дар ҳамон ҳолатҳо мо ҳамроҳи дӯстон сарҷам мешавем бо бозии футбол. ба футбол меравед? бале бале, чунки худи ман зиёд дӯст медорам бозии футболро. аҷоиб. бале бозии футбол албатта варзиш бояд бошад барои солимӣ, ҳам ҷавонӣ. бозиашро дӯст медорам, ҳам тамошояшро. тамошаашро ба тамошои футбол ҳам меравед? бозиҳои сатҳи давлатӣ? бале меравем. агар ки мисол дар ягон ҷо банд набошем ҳатман меравем. кадом фасли солро бисёртар меписандед? албатта тобистонро. тобистон. Бале, гармӣ зиёд бад дӯст нест? медорам. тоқат мекунам. аз он сабаб ки дар тобистон тӯйҳо зиёданд? фикр мекунам инашам росту. инашам дуруст на? бале. ва фикр тобистон бисёр як фасли хуб аст. мисол зиёд либос намепӯшӣ. сабук мегардӣ. бале сабук мегардӣ ва зиёд ба ҷойҳои мисол тамошобоб, тамошо, истироҳат. ва намедонам аз чӣ сабаб зиёдтар тобистонро ман дӯст медорам. тобистонро дӯст медоред. инҷо хоҳиш аст дар саҳифаи телеграми мо дархост мекунанд тарона ки бояд мо ба шумо расонем. мегӯянд ки духтари тоҷик ҳамин таронаро каме дар шакли зинда месароидед. دختری تاجیک والله چشمای خمار داری شیرین گفتار داری یاری تو میشم دختری تاجیک والله چشمای خمار داری شیرین گفتار داری یاری تو میشم. зинда бошед. хуб суруш 2024 сол барои шумо чӣ хел сол буд? аз ҷиҳати эҷодӣ, касбӣ, дар зиндагӣ чӣ гуна як навгониҳо буд, дастовардҳо буд дар соли 2024? албатта 2024 барои шахсан ман бисёр соли хуб буд, бисёр соли бобарор буд, чунки мо нақшае ки карда будем бо ҳамроҳии Нигораҷон дар 2024 28 декабри 2024 консерти худро барпо намудем ва фикр мекунам бисёр дар сатҳи хуб гузашт, писанди ҳамагон омад. мана имрӯзҳо сурудҳояшро мо пешкаш гардонда истодаем. мана дар радиои ҳамсадоам низ пешкаш намудем ва аз шумо хоҳиш мекунем ки зуд пахш кунед, бисёртар пахш кунед барои мухлисони азиз, шунавандаони азиз. ва 2024 бисёр як соли хубу бубарор буд, соли фаромӯшнашаванда буд ва ман зиёд хурсанд ҳастам. 2025 талошҳо бошад, агар боз кӯшишҳо бошад, умедворем ки боз ҷоизаҳои нав ба навро соҳиб мешавед. дар 2025 умуман нақшҳои эҷодии шумо чӣ гуна аст? албатта дар 2025 нақшаҳо зиёд ҳастанд ва боз мехоҳем ки як консерти дигар пешкаш кунем. чунон ки худатон дидед, рисон хеле зиёд пазмон ҳастанд ва фикр мекунам ки ҳунарманд, санъаткор бояд зуд суруд тайёр кунад, зуд консерт барпо кунад, чунки мухлисонаш, тамошобинонаш мехоҳанд зуд шунаванд, бубинанд ва шукр мекунем ки шунавандагон мухлисони мо ҳастану мо барои онҳо эҷод мекунем. бале, аслан ҳар тарона барои мухлис доираи шунаванда аст. мо низ умедворем
ки шумо имсол метавонед бо пешниҳоди як консерти пурмуҳтаво бо садои зинда онҳоро шуд мегардонед. Барои чӣ вақте ки сол мегӯянд мо баъзан хато мекунем? 20 чанд? Барои он ки нигоҳ кунед ки вақт чӣ қадар зуд мегузарад. Ба сурати кайҳонӣ мо ба як рақам одат накарда аллакай 22, 23, 24, 25 шуд. барои ҳамин кӯшиш кардан дар кор ки аз ҳамин фурсате ки мо шумо имрӯз дорем ба манфиати мардум кор карда бошем. Мо ба шумо барои иштирок дар барномаи Бетанаффус барои омаданатон изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунем. ба шумо дар зиндагии саодатмандӣ дар кор эҷодиёт дастовардҳои нав бурдбориҳо муваффақиятҳо таронаҳои нав ба нав албатта боз бо клипаш интизор мешавем. умедворем ки шумо ин нақшаҳои худро амалӣ мекунед. бори дигар сипос ба шумо аз номи радиои ҳамсадо. таманниёти шумо ба шунавандагон ва бинандагони ҳамсадо. ташаккури зиёд барои даъват. саломат бошед. миннатдории худро ба шумо шахсан ва Зинда бошед. коргарони радиои ҳамсадо мерасонам ва баъдан барои мухлисони азиз, шунавандагони азиз аз ҳама асос аввалин дараҷа ба ҳамаи онҳо ва хонаводаи онҳо саломатиро мехоҳам. аз ҳама муҳим. бале ва бо мо бошанд. мо кӯшиш мекунем ки тез барои онҳо суруд эҷод кунем ва боз ҳам қайд мекунам ки шумо ҳастед шунавандагон ва мухлисони азиз ки мо барои шумо эҷод мекунем. саломат бошед. зинда бошед. хуш омадед бори дигар. ташаккури зиёд. азизони дил, ин буд барномаи Бетанаффус бо иштироки меҳмони имрӯза ҳунарманди хушсадо шинохтаи тоҷик Суруш Холов. бо шумо будам ман Зарнигори Рустам. бо шумо дар ин ҷо хайру хуш мекунем то нашри минбаъда ҳамеша дар мавҷи радиои ҳамсадо бо мо. дар амони худо бошед. хайр. Бетанаффус бо Зарнигори Рустам.